расман муҳориба дар вазни ним сабук байни Эдсон Барбоза ва Илия Топурия рӯзи 3 сентябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо давом мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. топови ҷангори вазни сабуки UFC Рафаэл Физиев гуфт ки аллакай барои муҳориба зидди Ислам Махачев омода шуда истодааст. ман фикр мекунам ки Ислам чемпиони навбатӣ мешава. ман ба ин чиз боварӣ дорам. вақте ки ман оиди камарбанд фикр мекунам, ман оиди Ислам фикр мекунам ва ман аллакай барои муҳориба зидди Ислам Махачев омода шуда истодам. ман боварӣ дорам ки ӯ чемпиони навбатӣ мешава ва айни замон ӯ беҳтарин ҷангори вазни сабук аст. Ислам зарбазании беҳтарин, реаксия, гӯштинг ва греплинги сахт дорад. ӯ рӯҳан хеле сахт аст ва мухлисони хеле зиёд дорад. агар ки ҳамаи кор аз рӯи нақша гузара, вақте ки ман Досанозро шикаст диҳам, ман боз як муҳорибаи дигар мегузаронам ва баъд барои камарбанд меҷангам. шояд ки рақиби навбатӣ ман баъди Досаноз Ҷастин Геҷе ё ин ки Дастин Порье шава. ман ду ғалабаи дигар ба даст оварда имконияти унвонӣ пайдо мекунам, гуфтааст Физиев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Рафаэл Физиев ва Рафаэл Досаноз рӯзи 10 июл дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. шашум рақами рейтинги вазни сабуки UFC Бенил Дариуш Чарлз Оливейраро барои хоҳиши бо Конор Макгрегор ҷангиданаш танқид кард. чӣ маро нороҳат мекунад? ин Чарлз Оливейра аст. ӯ бо Конор ҷангидан мехоҳад ва ҳамзамон ӯ мегӯяд ки ягон кас ба ӯ шанс надода буд вақте ки ӯ дар топ 5 рейтинг набуд. мо бо ӯ бояд ки моҳи октябри соли 2020 меҷангидем. ман шартнома дорам, метавонам ба ҳама нишон диҳам. ман бояд ки бо Чарлз Оливейра меҷангидам, аммо ӯ аз ин муҳориба даст кашид ва баъди якчанд моҳ ба ҷои ман бо Тони Фергюсон ҷангид. ҳамон вақт Оливейра гуфт ки дар оила душвориҳо пайдо шуданд. ман ягон чиз гуфтанӣ нестам, оила дар ҷои аввал меистад. аммо ҳозир ӯ нисбати ман чунин рафторе карда истодааст ки пеш дигарон нисбати ӯ карда буданд. ба ҷои оне ки бо довталабони ҳақиқӣ ҷанга, ӯ бо Конор ё не ҷангидан мехоҳад. ин дуруягӣ аст бародар, гуфтааст Дариуш. дӯстон, дар ҳақиқат Бенил Дариуш ва Чарлз Оливейра расман бояд ки бо якдигар меҷангиданд, аммо Чарлз Оливейра аз ин муҳориба даст кашид ва гуфт ки проблемаҳои оилавӣ дорад ва баъд баргашт ва зидди Тони Фергюсон ҷангид. барои ҳамин Бенил Дариушро низ фаҳмида мешавад. айни замон довталабони асосӣ барои камарбанд ин Чарлз Оливейра, Бенил Дариуш ва Ислам Махачев аст. чӣ хеле ки медонем расман дар вазни сабук ҳозир ҳеҷ кас чемпион нест ва яке аз довталабони асосӣ ин Чарлз Оливейра аст. ана дуюм довталаб кӣ мешава ҳозирашда маълум нест. аммо чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов то ҳол Чарлз Оливейраро чемпион мешуморад, аммо ӯро чемпиони бебаҳс намеҳисобад то он даме ки ӯ Ислам Махачевро шикаст надиҳад. агар ки Чарлз Оливейра Исламро шикаст дода тавонад, пас ана ҳамон вақт мо бояд ки ӯро чемпиони бузург шуморем. ана ҳамон вақт ӯ чемпиони бебаҳси вазни сабуки UFC мешавад. ман ҳозир ҳам ӯро чемпион мешуморам. одамо ӯро танқид мекунанд барои оне ки ӯ 200 грамм вазни дигар кам карда натавонист. аммо ман фикр мекунам ки ӯ сазовори ин камарбанд аст. ӯ кори хеле хубро иҷро кард, аммо ба ҳар ҳол Чарлз чемпиони бебаҳс нест. вақте ки ман аз ҷангҳо рафтам, оиди ман саволҳо набуданд. ман фикр мекунам ки адолатона мешавад агар ки Ислам бо Чарлз барои камарбанд ҷанга. ҳозир дар вазни сабук чемпион нест. албатта Чарлз сазовор аст ки соҳиби ин камарбанд бошад, аммо расман камарбанд бесоҳиб аст. пас барои чӣ Ислам бояд ки муҳориба барои довталаб шудан гузаронад вақте ки дар вазни сабук чемпион нест? бигзор ки бо якдигар ҷанганд, беҳтарин зидди беҳтарин, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, чӣ хеле ки дар боло гуфтем, бале,
ҳама Чарлз Оливераро чемпион мешуморанд, аммо дар коғаз, яъне расман ӯ чемпион нест. Камарбандро аз ӯ гирифтанд ва ӯ ҳозир довталаби асосӣ барои камарбанд аст. Ва ба фикри ман, дуюм довталаб ба ғайр аз Ислам ва Бенил Дариюш дигар кас нест. Ман фикр мекунам ки бояд ки Оливера зидди Ислам ё Дариюш барои камарбанд ҷангад. Худи Ислам боша имрӯз ана ҳамин аксро гузошта чунин навишт: мураббии Оливера аз ман талаб карда истодааст ки ман дар Бразилия муҳориба гузаронам. Ба ӯ ин номаи маро расонед. Дар ана ҳамин асб ман ба кишвари онҳо мерам, камарбанди чемпиониро мегирам ва ба кӯҳҳои Доғистон меорам, ба ҷое ки ӯ бояд ки қарор дошта боша, навиштааст Махачев. Дӯстон, фикр мекунам ки ба наздикӣ мо мефаҳмем ки Оливера барои камарбанд бо кӣ меҷангад. Аз шумо боша вариантҳои худро дар комментария нависен. Дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.